салом бинандаҳои азиз, ин барномаи тиллиётии ахбор аст ки аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзури шумо менамоем. Дар студия бо шумо ёр муҳаммад самадов. тағйирёбии иқлим ва мушкилоти ҷаҳонӣ марбут ба пиряхҳо ва об ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст. бартараф намудани ин мушкилот зиёда аз 13 сола мешавад ки дар меҳвари сиёсати президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад ва дар ин самт тоҷикистон ташаббускори 5 иқдоми сатҳи ҷаҳонист. ҳалли саривақтии масоили марбут ба пиряхҳо ва обу иқлим аз робитаи устувори дастҷамъона ва саривақтии ҷомеаи ҷаҳонӣ вобаста аст. ҳамкори мо Юсуф Ғанизода мавзӯъро шарҳ медиҳад. ташаббусҳои беназир, ҳифзи пиряхҳо, ҳалли масоили ҷаҳонии обу иқлим, ҳадафу барномаҳои мушаххас ва таррезии нақшаҳои бузург ба хотири ояндаи босаодати башар. 5 ташаббуси таърихии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба ҳалли мушкилоти ҷаҳонии об ва дигаргуншавии иқлим ки ҷомеаи ҷаҳониро ба ҳамбастагӣ ва ҳамраҳии пайваста даъват менамояд, имрӯз аз ҷониби олимону донишмандони бузургтарин марказҳои илмии ҷаҳон мавриди омӯзиши ҳамаҷониба қарор дошта, дар асоси онҳо нақшаҳои мукаммал рӯи кор омадаанд ва татбиқи босамари онҳо барои пешгирӣ аз обшавии пиряхҳои хурду бузург ва хатари тағйирёбии босуръати иқлим замина мегузоранд. биёбоншавӣ, хушксолӣ, сарзадани офатҳои табиӣ, падидаҳои манфии дигаргуншавии иқлим буда дар ҳоли пешгирӣ нашудан оқибатҳои боз ҳам нигаронкунандаеро дар пай доранд. норасоии оби нӯшиданӣ аз ҷумлаи мушкилоти умдаи бештари давлатҳои рӯи дунёст ва имрӯз зиёда аз 2 миллиард аҳолии сайёраи замин ба ин далел обҳои ифлос менӯшанд ки омили асосии сар задани бемориҳои сироятӣ гардидааст. бо дарки ҳалли саривақтии ин мушкилоти ҷаҳонӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз минбари Созмони Милали Муттаҳид ҷомеаи ҷаҳониро ба ҳамкории устувору бенуқсон дар роҳи пешгирӣ аз обшавии пиряхҳо, таҳдиди тағйирёбии иқлим ва бартараф намудани мушкили марбут ба об даъват менамоянд ва иҷрои ин ҳадафҳоро дар заминаи рушди устувор муҳим арзёбӣ мекунанд. бо зиёд шудани афзоиши босуръати аҳолӣ бисёр захираҳои обӣ аз байн рафта истодаанд ва инчунин дар ин раванд бо таъсири тағйирёбии иқлим ва гармшавии глобалӣ бисёр пиряхҳои ҳам пиряхҳои кӯҳӣ, ҳам пиряхҳои уқёнусӣ ва ҳам пиряхҳои материкӣ аз байн рафта истодаанд. бинобар ин ин ба он оварда мерасонад ки бисёр давлатҳое ки давлатҳои экваторӣ аз ҳифзи захираҳои обӣ маҳрум монданд ва аз захираҳои обҳои ошумиданӣ танқисӣ мекашанд. бо таъсири тағйирёбии иқлим таи солҳои охир сатҳи оби уқёнусии ҷаҳонӣ баланд шуда истодааст ва ин ба он оварда мерасонад ки баъзе минтақаҳои аҳолинишин ки дар ҷазираҳо ва дар минтақаҳои пасти сатҳи уқёнусӣ қарор доранд аз байн рафта истодаанд. бо пешниҳоди ҷониби Тоҷикистон ва ҳамовозии дигар давлатҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид, соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март рӯзи умумиҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо эълон гардид. дар тоҷикистон таи солҳои охир якчанд маротиба конференсҳои сатҳи байналмилалӣ марбут ба обу иқлим гузашта истодааст ва дар соли ҷорӣ низ моҳи май низ як конференсии байналмилалии сатҳи баланд вобаста ба ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад. тоҷикистонро аллакай имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун як кишвари ташаббускор дар ҳалли масъалаҳои марбут ба обу иқлим ва ҳифзи пиряхҳо дар асоси ташаббусҳои пайдарпайи ҷаноби олӣ шинохтааст ва тоҷикистон худ як ташкилкунандаи ташаббусҳо дар масири ҳифзи захираҳои обӣ мебошад ва ҷомеаи ҷаҳонӣ ташаббусҳои оламшумули ҷониби тоҷикистонро ба хубӣ дарк кардааст ва дастгирӣ ҳам менамояд. моҳи майи соли 2025 пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе мизбони яке аз чорабиниҳои сатҳи баланд дар доираи соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо мегардад ки ташаббускори он президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошанд. дар ҳошияи баргузории ин конференси сатҳи ҷаҳонӣ дар назар аст ки дар қалби Тоҷикистони соҳибистиқлол боз барномаву консепсияҳои нав қабул гарданд ва барои ҳифзи пиряхҳо, обшавӣ бо суръати ин сарвати табиӣ ва манбаи асосии обҳои нӯшиданӣ нақшаҳои амалӣ андешида шаванд.
ҳифзи пиряхҳо ва самараноку оқилона истифода бурдани захираҳои об масъулияти ҳар сокини сайёраи замин буда ҳамкории дастҷамъона ва иқдомҳои саривақтиро тақозо мекунанд. танҳо дар ҳамин сурат имкон аст ки хатару таҳдиди тағйирёбӣ бо суръати иқлим кам гардад ва аҳли башар аз истифодаи обҳои тоза баҳравар бошанд. аз 29 деҳаи аҳолинишини ноҳияи дурдасти Носири Хусрав дар 6 тои он муассисаҳои томактабӣ фаъолият менамояд ки ин барои фарогирии кӯдакони синни томактабӣ ба таълиму тарбия нокифоя мебошад. бо мақсади ҳалли ин мушкилот масъулини ноҳия дар ҳамкорӣ бо соҳибкорон нақша доранд марҳила ба марҳила дар деҳаҳое ки бештар аз 1000 истиқоматкунанда дорад муассисаҳои томактабӣ бунёд намоянд. ҳоло дар 6 муассисаи томактабии фаъолияткунанда дар ноҳияи дурдасти Носири Хусрав 225 нафар ва дар марказҳои инкишофи кӯдаки назди муассисаҳои таълимӣ 1276 нафар фарзандони сокинон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд ки ин нишон дод 30% фарогирии таҳсилоти томактабиро дар ноҳия ташкил менамояд. таҳсилоти томактабӣ яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи маориф маҳсуб ёфта аз ҷониби роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мунтазам дастгирӣ меёбад. бинобар ин президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳанӯз соли 2010 дар паёми хеш ба маҷлиси олӣ таъкид намуда буданд ки имрӯз вақти он расидааст ки ба зинаи аввали низоми маориф яъне тарбияи томактабӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шавад, зеро дар муассисаҳои тарбияи томактабӣ хиштҳои нахустини бинои шахсият ва ҷаҳонбинии инсон гузошта мешавад. дар маҷмӯъ таи солҳои соҳибистиқлолӣ тавре дар паёми имсолаи президенти мамлакат иброз гардид дар кишвар 262 муассисаи томактабӣ сохта ба истифода дода шудааст. бо вуҷуди корҳои то имрӯз дар соҳаи маориф амалӣ гардида президенти мамлакат зимни ироаи паёми имсола ба ҳукумати мамлакат вазорати маориф ва илм ва роҳбарони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ супориш доданд ки бо дар назардошти афзоиши аҳолӣ ва зиёд гардидани шумораи кӯдакону наврасон тадбирҳои мушаххас андешанд, яъне дар 5 соли оянда бо истифода аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ ва бо дар назардошти ҳадафи шуда барои фарогирии 50% кӯдакони сину соли томактабӣ бунёди 800 муассисаи таҳсилоти томактабиро таъмин намоянд. роҳбарияти вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо дар 5 соли оянда бо дар назардошти афзоиши аҳолӣ барои дар ҳар як маҳалли аҳолинишин ки 100 оила зиндагӣ мекунад ҳатман бунёд кардани як муассисаи томактабӣ тадбирҳои зарурӣ андешанд. эҳтиёҷот ба муассисаҳои томактабӣ дар ноҳияи Носири Хусрав ҳаст. дар доираи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Носири Хусрав дар деҳаи Кӯҳкамар муассисаи томактабӣ сохта ба истифода дода шуд ва ҳамин сол нақша дорем ки дар ҷамоати деҳоти Хоталон боғчаи бачагона сохта ба истифода диҳем. баъри дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат ки дар паёми навбати худ ироа намуда буданд оид ба сохта ба истифода додани боғчаҳои бачагона такя ба соҳибкорон нақшабандӣ кардем. албатта марҳила ба марҳила боғчаҳои бачагона сохта ба истифода медиҳем. мутахассисон иброз менамоянд ки омӯзиши барвақтии кӯдак ба гирифтани таҳсили минбаъда дар мактаб заминаи асосӣ мегузорад. он алоқамандии байни оила ва мактабро таъмин намуда дар ҳаёти кӯдак қадами муҳимтарин ба ҳисоб меравад. аз ин лиҳоз сол аз сол дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба фаъолияти марказҳои инкишофи кӯдак ва муассисаҳои томактабӣ афзалият дода шуда ҷиҳати ҳарчи бештар фаро гирифтани кӯдакон дар чунин муассисаҳо шароити мусоид фароҳам оварда мешавад. ва дар ноҳияи Рӯшон бо рушди занбури асалпарварӣ таваҷҷӯҳи хоса равона гардида сокини деҳаи вомари ноҳияи Рӯшон Шириншоҳ Шоҳмансуров чанд сол аст ба парвариши занбури асал машғул аст. гузориш дар ин хусус.
با در نظر داشت شرایط اقلیمی ولایت مختار کوهستانی بدخشان با موجود بودن مقدار زیادی درختان، بوته‌زارها و رستنی‌های گرددهنده و شاید جدا کننده، امکانیت رشد ساحه زنبور عسل پروری در ولایت موجود میباشد. از روی اطلاع ریاست کشاورزی ولایت مختار کوهستانی بدخشان به دولت آذره، در همه ساختارهای خواجگیداری ولایت بیش از 9600 عائله زنبور عسل موجود هستند. ناحیه روشان از جهت جایگزینی جغرافیایی خود برای رشد ساحه باغداری و زنبور عسل پروری شرایط مساعد دارد. با استفاده از چنین امکانات در مرکز ناحیه روشان زیاده از 10 نفر به پرورش زنبور عسل مشغول هستند. ساکن دهه وامر ناحیه روشان شیرینشاه شاه منصورов از زمره چنین شخصانی است که چند سال باز به پرورش زنبور عسل مشغول می باشد. این خواجگیدار فعلا زیاده از 55 قوطی زنبور عسل را پرورش نموده، نیت زیاد نمودن قوطی های زنبور را دارد. به گفت وی موضع وامر برای پرورش زنبور عسل شرایط کافی دارد. در برابر باغات در جنگلزارها گیاهای زیادی شفایی نشونما می‌یابند که شهد نه تنها بامزه بلکه طبابتی دارند. این عسل پرور میگوید ساحه زنبور عسل پروری واقعا کم خرج و منفعتناک میباشد که همساله از 10 تن زیادتر عسل را استحصال میکند و به صادرات میبرارد. طلبات به عسل خیلی زیاد بوده، آن را اساسا بیرون از کشور نیز به صادرات میبرارند. ماهره طاهر، مبارک شاه رستم، ناحیه روشان، اخبار. موسم نوی سیاحی در موضع هفتکولی شهر پنجکند آغاز گردید. سیاحان زیادی برای تماشا نمودن زیبایی‌های ناتکرار و موضع‌های معجزه‌ناک به اینجا می‌آیند. گزارش همکارمان دلیری بازار. موسم نوی سیاحی در موضع هفتکولی شهر پنجکند آغاز گردید. این حال ما در کولی هفتمیان قرار داریم. اینجا هوا نکهتی فورا می‌دارد و همین گونه عکس آفتاب در این کول رنگ و رنگی و جلوی دیگری را به خود کسب نموده است. واقعا سالهای اخیر با برا ماندن کارهای ضروری از قبیل بنیاد آشخانه و مهمانخانه ها در این موضع شماره سیاحان داخلی و خارجی زیاد گردیده ایستادند. با آغاز موسم نو سیاحی در موضع هفتکول همروزه سیاحان زیادی داخلی و خارجی به اینجا میآیند، زیرا هفتکول یکی از زیباترین منطقه‌هایی است که با هفتکول رنگ و برنگ خود هر یک سیاح را متحیر می‌سازد. در این هفتکول مجموعه کول‌های را دارد که در شمال تاجیکستان در وادی زرافشان حدود معموری شهر پنجکند جایگیر بوده و یادگاری‌های بی‌نظیر تاجیکستان شامل است. به استثنای آنکه هفتکول خیلی منظره‌های زیبا و دلفریب دارد، تا به این موضع راه ماشینگر نیز ساخته شده است. جهت پیدایش هفتکول روایت‌های زیادی در بین ساکنان محلی موجود میباشد، اما جهت علمیش باشد آن را به زمین لرزه وابسته میداند که در نتیجه در چند جای شینگدرک کوچش کوه انجام میشود و پیش ری دریاچه بسته میشود. کولها از پایان به بالا با نام‌های میژگان، سایه، هوشیار، نوفین، خردک، مرغزار و هزار چشمه جایگیر بوده با رنگ و رنگی و زیبایی خود از یکدیگر فرق میکنند. آبرای این کولها خیلی جالب باشد، یعنی از یک کول به کول دیگر آب به تگ زمین جاری می شود و این روند تا کول پایانی عیناً همین خیل ادامه می یابد. خلاص عامل‌های زیادی هستند که مهمانان داخلی چه که سیاحان خارجی را هم مفتون می کنند. ما موضع هفتکول را بازدید نموده ایستاده‌ایم. البته در آغوش کوه‌های سربلند بودن این کول‌ها جالبیت و زیبایی آن را دیگرگون نموده است. این موضع زیبای تاجیکستان را تماشا نموده لذت بی‌مثل را برداشت نموده ایستاده ایم، زیرا هر یک پی هم از دیگر زیباتر و مفتون کننده تر است. ما از شویتزاریا و این دوستی ما باشد از ایتالیا می باشد. واقعا زیبایی طبیعت تاجیکستان دلخواه نفر را به خود جلب می. از این لحاظ ما آن را بسیار عالی دریافتیم. در حقیقت درست است، هم فضای طبیعی نادر و هم مردم صمیمی، در عموم خیلی زیبا. گفتم به مورد است که سالهای اخیر با مقصد جلب هرچی بیشتر سیاحان در این منطقه پایگاه‌های سیاحی بنیاد گردیده است که سیاحان میتوانند استراحت و فراغت بیشتر نموده حتی چند شبانه روز در اینجا بمانند. همچنین با مساعدت مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند در همکاری با شریکان رشد در دایره مرحله دوم تطبیق لایحه اداره‌کنی همگیری ذخیره‌های طبیعی در وادی زرافشان برای رشد عادلانه و استوار با مقصد اجرای برنامه دولتی رشد ساحه جنگل در جمهوری
тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 ва барномаи давлатии кабудизоркунӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 дар шафати кӯли ҳафтуми ҳафткӯл ҳазорчашма бо иштироки масъулони шаҳру лоиҳаи мазкур ва кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳр ва ихтиёриён ҳашари ниҳолшунӣ баргузор шуд. имрӯз бо кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент дар мавзеи ҳафткӯли ҷамоати деҳоти Шинги шаҳри Панҷакент маъракаи ниҳолшинониро оғоз намудем ки имрӯз мо ҳамкорӣ бо барномаи рушди деҳот зиёда аз 3000 бех ниҳолҳои мевадиҳанда дар ин мавзеъ шинонда истодаем. мо ҳамкорӣ бо шарикони рушд дар муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент давоми 3 сол зиёда аз 100 гектар ҷангалзорҳоро бунёду барқарор намудем ки ин барои зебо намудани табиати диёрамон каме бошад саҳми худро гузарондем. дар ин рӯз ҳашарчиён дар майдони беш аз 10 гектар 3900 бех ниҳолони дарахтони себ, зардолу ва чормағз ки ба иқлими баландкӯҳ мутобиқанд бо риояи қоидаҳои агротехникӣ ва зери назари мутахассисон шинониданд. тавре иттилоъ дода шуд дар марҳилаи дуюми бунёди боғи кӯҳӣ атрофи он панҷарабандӣ шуда аз ҳолу нашъунамо ва ҳифзи он зери назорат гирифта шудааст. изҳори умед карда шуд ки баъди муддате сайёҳону меҳмонон аз тамошо ва меваҳои ин боғи навбунёди баландкӯҳ лаззат мебаранд ва он зебогиҳои ин мавзеи сайёҳиро меафзояд. далери бозор, Насриддинзода Далер, Шаҳбоз Қурбонзода, Ахбор. бо дигар хабаргузоришҳое ки дар ҷараёни рӯз ба дасти мо мерасанд, шуморо бинандаҳои азиз дар нашрҳои Минбаъда ошно месозем. саломат бошед, то боздид.